این چیز باید عملی کرده شود. نه کمتر از 4 ساعت پیش از رسیدن امیدوارення یا депортация کنم. سلام тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. боз як қоидаи нав барои сафар ба Федератсияи Русия. ҳатман дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед. агар ягон нафари шумо бихоҳед фаҳмидан ки регистратсияи шумо дар ба задани Россия ҳаст ё ки нест, номери WhatsApp мебирояд, бинависонед, тафтиш мекунам. боз як қоидаи нав барои сафар ба Русия. сабтиноми ҳатмӣ дар замимаи госуслугӣ. шурӯъ карда аз рӯзи 30 июни соли ҷорӣ шаҳрвандони хориҷӣ ки ба Русия сафар кардан мехоҳанд бояд на дертар аз 72 соат пеш аз вуруд ба ин кишвар дар бораи мақсади вуруд ва будубош маълумот пешниҳод намоянд. ин қисми дуюми лоиҳаи таҷрибавӣ доир ба муосирсозии қоидаҳои вуруд ва хуруҷи шаҳрвандони хориҷӣ мебошад. яъне ки аз охири моҳи июн ҳар нафаре ки бо чӣ мақсаде ба Федератсияи Русия сафар мекунад, ба куҷо сафар мекунад ва кору фаъолият мекунад, ана ҳамёра бояд ки дар сайти госуслугӣ ба номи худаш ба қайд бигирад. яъне ки 72 соат пеш аз сафар кардан ин чиз бояд амалӣ карда шавад. маълумот бояд тавассути замимаи мобилии госуслугӣ ва 72 соат пеш аз вуруд пешниҳод карда шавад. дар айни замон он дар марҳилаи таҳия қарор дорад. шаҳрвандони хориҷӣ пеш аз вуруд бояд дар замима сабтином шуда ҳуҷраи шахсӣ боз намоянд. яъне ки лични кабинет кушода мекунед, дар ана ҳамун лични кабинет маълумотҳоро пур мекунед. барои сабтином сурат ва маълумоти шахсиро ба барнома ворид карда, санаи тахминии вуруд ва будубошро нишон додан зарур мебошад. ин чиз аз охири моҳи дигар таҳти амал қарор мегирад барои нафароне ки ба Россия сафар карданӣ мешаванд. хостем ки маълумоти нава ба барои шумо пешкаш бигардонем, метавонед видеоро ба дигарон рамроӣ кунед то ки огоҳ бошанд. ягон нафари шумо документ надошта бошед ё номтон дар чорни спискаи Россия бошад, бихоҳед ки границаи Қазоқистон ба одамои боваринок сафар кунед, номерошон мебирояд, занг зада ҳатман аз номи мо суҳбат кунед. ҳаматарафа нависонда. салому алайкум ака. ман карта ёфтум. магазин да истифода бурдум. кормандони милитсия маро ёфт. аз ман объяснение гирифтанд ва ҷавоб доданд. чӣ мешуда бошад? депортация мекунанд. шумо аввалош ки чизи дига кас шахсӣ истифода мебурдагиша ҳақ ва ҳуқуқ надонед истифода кунед барои манфиати худтон. ва дуюмуш ки барои депортация мекунанд ё ки намекунанд, агар ки депорт мекардан ё видварения мекардан, дарҳол дар ҳамун шуъбаи милитсия вақти пурсупос мисоли чиза ҳал мекардан ё ягон ҳалнома мебаровардан ба шумо. ҳоло он ки ҳозир милитсия худаш худсарона ҳақ дорад ки шуморо бесуд бурдан видварения ё депортация кунад. муҳаммад нависонда. ассалому алайкум ака. ман паспорти русӣ дорам. тоҷикистон омадам. хеле шид ҳамиҷаем. уже регистратсияи ма буд шид. бо гашта бирам. ягон проблема мешавад? раҳмат пешакӣ. дар асоси чӣ? дар асоси регистратсиятон буд шидан дар назар дошта бошем, мерем боз аз сари нав як регистратсияи дигар мекунед. тамом. пас сайн регистратсия кунед, ин ба манфиати худтон мебошад. нафарое ки чӣ дорен? паспорти российский дорен. козиев нависонда. ака як савол буд. ответ медодӣ. ман паспорти Россияро дорам. не ки загранпаспортча надорам. худам дар Қазоқистон. намехоҳам Россия рафтан. ман метавонам аз Тоҷикистон загранпаспорти Россияро гирифта? не, мутаассифона наметавонед. мисол бо тариқи посолства дар назар дошта бошем, иҷозат нест. қурбонзода нависонда. ассалому алайкум ака. патенти нав карда будам, получат официально кардам. ҳама чизша сари вақт месупоридам. патенти маро аннулировать кардан, рафтем ариза навистем. ҷавоб нашид. шуғли аҳолирам сабабша нагуфтанд. як хило мегӯянд ки айби прописка шидагиай. ҳозир ҳама чизи ман просрочени шидагиай. номам дар реестр биромада. метавонам граница бигзарам? мемонда бошанд илтимос. як маълумот медодед. раҳмати калом. граница гузаштан барои дар назар дошта бошӣ ки миёй айсари нав ту патент мекунӣ, патент мегирӣ, не мутаассифона. патент ки аннулировать шавад, шумо то муддати 1 сол дигар наметавонед ки патент бигиред. парвиз раҷабов нависонда. салому алайкум ака. ман 6 моҳши депортшудагӣ, лек то ҳол дар Россия қарор дорам. агар билет гирам, дар аэропорт проблема мешавад ё ки не?
метавонанд ки ҳамаи муҳлате ки тара запрет кардагиян ҳамира зиёдтар кунанд ба хотире ки шумо қонунро риоя накардед, яъне сари вақт аз Россия набаромадед. Бедил нависонда: салом акаи Сорбон, як дӯстам илтимос кард ки ба шумо савол тиҳам. 4 фарзанд мебошанд, бо бибиаш зиндагонӣ мекунад. бибиаш аз хонааш баромада рафтагӣ ин хонаро ба номи духтарам мекунам, мегӯяд. падарам тарафи бибиам мо чо кунем? ҳақ талаб карда метонем ки куҷаба намонем. аввало раҳмат ба шумо, ҳамеша зинда бошед. яъне бибитон хонаро ба номи духтараш карданӣ бошад, дар инҷа падари шумо ҳуқуқ дорад ки ҳақ талаб кунад. ҳақбар ба ҳисоб меравад. Баротов нависонда: Сорбон, хизмат ба донишҷӯён 3 моҳ шудагӣ мегӯянд. Ростсай? Не, ин гап рост нест. ягон тағйироти иловаҳо дар ин масъала шидагӣ нестем, бародари азиз. як нафари дигар нависонда: паспорти Қирғизистон брай мешавад. паспорти чӣ қадри дар назар дорӣ бародар? нафаҳмидам, хуштар бинавис. яъне ки барои ба Қирғизистон сафар кардан ба загранпаспорт метавонӣ сафар бикунӣ. як нафари дигар нависонда: депортатсияро кушода мешавад. Не, мутаассифона намешавад. роҳҳое ки 99% вероятност ҳаст барои кушода карда нашиданаш. зинда ва сарбаланд бошен. савол дошта бошен бинависонед дар комментария. худо хоҳад дар видеои дигар мехонем. то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.